соли 2025 ба нақша гирифта шудааст, ки корҳо оид ба сохтмони метро дар Тоҷикистон оғоз карда шаванд. омодасозии асоснокунии техникӣ иқтисодӣ дар моҳҳои апрел-майи соли 2025 ба анҷом расонида мешавад ва таррезии дақиқи сохтмони метро аллакай дар моҳҳои июн-июл шурӯъ мегардад, хабар медиҳад хадамоти матбуоти Вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ. аввалин шохаи метрои сабуки душанбе аз канори ҷанубии шаҳр ба марказ, яъне аз самти Корвон то маҳаллаи сирки давлатӣ сохта мешавад, ки дарозии он 10,5 километр хоҳад буд. зикр мешавад, ки дар ин қитъа релефи мувофиқ мавҷуд аст ва сохтмони хат дар ин масир бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин мекунад. ёдовар мешавем, ки моҳи марти соли 2022 вазири нақлиёти Тоҷикистон ва раиси ширкати миллии роҳи оҳани ҷумҳурии Корея ёддошти тафоҳумро имзо карданд, ки дар он таррезии метро дар Душанбе зикр ёфтааст. вазорати нақлиёт рӯзи 6 январ аз оғози сохтмони метро дар Душанбе дар тобистони соли 2025 хабар дод. ҳарчанд баъдтар ин ниҳод хабари қаблан дар сомонааш нашр кардаро тағйир дод ва гуфт имсол танҳо омодагӣ ба сохтмони метро оғоз мегардад. аммо аз дусар аксари сокинони пойтахт ин хабарро бо хушнудӣ пазируфтанд. махсусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ корбарони зиёд оид ба бунёди метро дар Душанбе андешаи худро баён намуданд. чӣ гуне ки сомонаи Азия Плюс интишор менамояд, баъзе аз корбарон чунин андешидаанд: метро созанд, баъд зан мегирам. бештари корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз оғози сохтмони метро дар Душанбе изҳори хушҳолӣ карданд ва онро яке аз унсурҳои шаҳрҳои бузурги ҷаҳонӣ номиданд.